Новое радио. дуруд мегӯем ба кулли шунавандагони радиоиНав ки айни замон бо мо ҳастед. хотиррасон мешавам, ин барномаи шомгоҳии бетанаффус аст ва ин лаҳза бо шумо ман Меҳрнигори Рустам ва ҳамчунин яке аз сарояндагони номдор маҳбуби тоҷик Меҳрнигори Рустам меҳмони мостанд. хушомадед. шом хуш бошед Зарнигор ҷон, шоматон бахайр бошад мухлисони азиз. дар саҳифаи инстаграми радиоиНав НовоеРадио.dj бо ҳунарманд шумо метавонед ҳам суҳбат шавед ва саволҳои деринатон ҷавоб гирифта бошед. ва ин шом фаро расид ва ин лаҳза дар назди ман амибонуи ҳунар қарор доранд. бисёр хоҳиш мекардам ки шуморо ба барнома даъват кунам ва ин шом бо мо ҳастед. нахустин саволе ки чун ҳамешагӣ мо барои барномаҳои шом ба меҳмон пешниҳод мекунем ин ҳамин аст. оғози шом барои шумо чист? умуман шом гуфта чиро мефаҳмед? шоми шумо чун одатӣ аз чӣ оғоз меёбад? бештари вақт дар шом ё ин ки дар студио ҳастам, ё ин ки ягон суруди нав эҷод мекунам, ё ин ки дар ягон маҳфилу чорабиниҳо қарор дорам. ҳамин хел. яъне шом ин фурсати ниҳоят фаъол будани шумо аст. фаъол будани ман аст бештар. нахустин ҷое ки шумо он ҷо худро тахаюлан ҳамчун сароянда медидед. нахустин маротиба ба он ҷо мебаромадед ва фикр мекардед шумо дар саҳна ҳастед ва месароидед. шумо шояд пай бурдед ки ман чиро дар назар дорам, зеро ки аз рӯи шунидаҳо ман медонам ки шумо дар хурдӣ ба болои боми хона мебаромадед ва гӯё ки дар он ҷо худро сароянда ҳис кардаву месароидед. ин рост аст ва оё чунин буд? аввалин саҳнае ки барои ман бисёр шавқовару ҷолиб буд ки худамро ҳунарманд аллакай ҳис мекардам, ин назди хонаамон буд. вақте ки хурд будам ҳамсояҳоро ҷамъ мекардам ба ҳайси ҳайати ҳакамон. баъдан ба худорамати бибиам мегуфтам ки бибиҷон ягон ғазои бисёр болаззат омода бисозен ки мисол барои ҳайати ҳакамон бале аз мо розӣ бошанд. ва баъдан квн мекардам, ташкил мекардам, режиссёрӣ мекардам, кӯдакора мисол барномагузорӣ мекардам, худам суруд мехондам, чӯро гирифта ба мисли микрофон мекардаму суруд мехондам. ҳамин хел бале. баъдан назди тирезамон ҳамин хел решоткаҳо дошт. тори ҳамун решоткаҳо мебаромадам, дуторамро мегирифтаму суруд мехондам ки то ин ки ҳамсояҳо аз ҳунари ман огоҳ бошанд. 5-6 сол доштам он вақт. 5-6 сол ва шумо аллакай дутор навохта метавонистед. ана ҳамин хел гуфтан мумкин ки аллакай фаъолияти кории худро ба реҷаву нақша кашидаву аллакай оғоз кардаед. бале. ва ҳамин хел ҳолати буд ки вақте ки ман консерт гузашта истода будам, ягон тақрибан 7 сол доштам. баъдан саги ҳамсоя чӣ хеле ки гиренда буд, ҳамин хел аз ҳавлӣ чӣ хеле ки ҳуй хурд, ҳамин хел ман аз тарса гурехтам ки аз банди пои ман қаб зад. ҳамин хел ҳолатам буд. дар вақти консерти манро барҳам андохтун саг, ҳамин хел ҳолато низ буд. баъд шумо чӣ хел аз он саграҳои бисёр ҳисси тарс шуморо фаро гирифт? мара рости гап сахт газид аз банди пом. баъдан мара ба бемористон бурда буданд. 40 укол ба фикрам ҳамин хел карда буданд. ин шояд нахустин маротиба аст ки Меҳрнигор дар ин бора мегӯяд. ва аллакай қурбониҳо аз оғози ҳамун давраҳо сар шуда буд. санад беқурбонӣ ки намешавад. бале, дуруст аст. хуб, таҳсили шумо дар мактабе ки бо равиши англисӣ буд ва дар он ҷо шуморо чӣ гуна ба ҳамсолонатон қабул карданд ки аллакай дар он ҷо шумо ба роҳи санъат роҳ ёфта будед? муносибати онҳо ба шумо чӣ хел буд? чун таҳсил бо забони англисӣ буд, чӣ мушкилиҳо буданд, чӣ чизҳое буданд ки таби шуморо то андозае хира мекард? рости аввал барои ман хеле душвор буд, чун вақти ман мактаби байналмилалии шаҳри Душанбе гузаштам барои таҳсил кардан, ҳама дарсомон бо забони англисӣ буд ва ман англисиро намедонистам. дар он ҷо рости гап бисёр бойбачаҳо мехонданд ва ман як духтараки оддӣ дар байни онҳо худамро рости гап камтар нороҳат ҳис мекардам, чун онҳо дар бораи бренд, дар бораи либосҳои қимат ва аз ин мавзӯъҳо шумо ҳоло дур будед? дур будам, чун модари ман бисёр сахтгир буд, ҷиддӣ буд, дӯст намедошт ки ман ба мактаб муд карда равам, мӯйҳоямро сахт мебофт, ҳамин хел ё ин ки ороиш кардан ё ки дигар корҳо намемонд. яъне тоҷикона. бале. баъдан бароям бисёр сахт буд вақтое ки аввали дарсо мебуд, мисол кам механдидан ё ин ки англисиро намедонистам, мисол Меҳрнигор англисиро намедонӣ, хел гапҳо мегуфтанд. хай баъдан дар он ҷое ки дарсои иловагӣ мехондем, дарсои англисӣ, баъдан баъд аз 1 сол аллакай фаҳмишам хуб шуд, забони англисиро низ
омӯхтам ва бисёр хуб буд. Ин мактаб барои ман рости гап бисёр манфиати калон овард, чун аз 3-4 забон бохабар ҳастам. Огаҳӣ ёфтам ва бисёр мактаби хуб буд ва ман пушаймон нестам ки дар он мактаб таҳсил кардам. ҳасан нафароне ки то имрӯз бо онҳо аз он мактаб шумо дӯстӣ доред ва албатта бовар кунед мо бо ҳамсинфонам ба мисли акаву хоҳару апаву хоҳар ҳамин хел ҳастем ва то ҳол мактабро аллакай 7 сол фикр мекунам шуд ки хатм кардам. бо онҳо робитаи дӯстӣ дорам. якҷо ягон вақти худамонро якҷоя мегузаронем, бо ҳамсинфон мешинем, кӯдакиамонро ёд мекунем. бисёр хуб аст. лаҳзаи хуб. хуб меҳрнигор, дар ҳар кор чун ман медонам чӣ аст, албатта дастгирӣ бояд бошад дар ҳар кор, махсусан дар ҷодаи санъат, барои он ки санъат аз ҷиҳати молиявӣ маблағи муайянро низ талаб мекунад то ки ба як сатҳи муайян бароед. хуб аввалин нафаре ки барои дастгирии санъати шумо маблағ медод бибиам буд. бибиатун? аҷоиб. яъне чӣ хел бибиатун? рости гап вақте ки ман сурудхонӣ мекардам, баъдан модарам мушоҳида кард ки ман истеъдод дорам ва ба падарам гуфт ки бия барои Меҳрнигор суруд кунем. Падарам он қадар фикр кунам ба ман боварӣ надошт ки ман ба мисли дигар кӯдакон метавонам ҳамин хел фаъол бошам, чусту чолок бошам. баъдан модарам пинҳонӣ аз бибиам маблағ пурсон кард ки барои Меҳрнигор ягон суруд барои офаридан. бале. баъдан бибиам дарёд дорам ба модарам $50 дод. $50 хай дар вақт. ин кадом сол буд? 2000 фикр кунам. бале бале, он вақт хеле гумон мекунам. $50 дод ки барои Меҳрнигор суруд кунед. баъдан ба он маблағ модарам фикр кунам 2 суруд барои ман кард. якеаш куртаи чакан буд, дигареаш суруди алла. барои Сафар Муҳаммад хонда будам. аҷоиб буд. барои бародаратун. бале. ҳамин сурудҳоро сабт кардем. баъдан аввалин иштироки ман дар озмуни ғунчаҳои умед буд ки 5 сол доштам. ҳамин суруди куртаи чаканро хондам. баъдан ҳамин хел соҳиби ҷои дуюм гаштам. дар дигар озмуни офтобак соҳиби шоҳҷоиза гардидам. ҳамин хел чӣ хел гӯям, ҳунари маро мушоҳида кардан. модарам низ бисёр фаъол дар истеъдоди ман саҳми худашро гузошт дар карьераи ман. то ҳол аллакай 20 сол мешавад ки дар рӯи саҳна дар назди мардум калон шудам ва фаъолият дорам. дар пеши назари чашмони мардум ба воя бирасидед. хуб Меҳрнигор, чанд баромадҳои шумо дар хориҷи кишвар буд ки шумо имрӯз бо ифтихор аз он сухан ронда метавонед? албатта. медонед, ҳунар ин намояндаи давлату кишвар аст. мисол, чун аз рӯи фарҳанг давлатро мешиносанд ва ман ҳамчун ҳунарманд бисёр хушбахт одамро ҳисоб мекунам ки ба сину соли ҷавониам нигоҳ накарда қариб 20 давлатро бо ҳунари худ гаштам, муаррифӣ кардам тоҷикистони азизамро ва ман аз худованди меҳрубон шукргузор ҳастам ки барои ман насиб гардонид, чун ҳар кас наметавонад дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок кунад, соҳиби медалҳои тилло гардад ва албатта ки аввал аз худованд миннатдор ҳастам, баъдан аз модарам, баъдан аз ҳамаи мухлисони азизе ки маро дастгирӣ карданд дар ин ҷода. воқеан дуруст азон шумо метавонед ба мо пайваст шавед. ман ёдовар мешавам рақами иртиботӣ 44 62 00 955 ва суҳбати мо идома дорад бо Меҳрнигори Рустам ва албатта оиди фаъолият эҷодиёташон метавонед ки саволҳоро ба ин нафар пешниҳод кунед. хуб, аллакай занг аст, қабул мекунем. алло. салому алайкум. ассалому алайкум, шоматон бахайр бошад. номи шумо? номи ман меҳроб аст. апаҷон, амои меҳмони шуморо гуфтанем ки як сурудчаам хел замзама кунам. ба шакли зинда сароянд? бале бале. месароянд. ташаккур барои занг. албатта бишнавед, бо мо бошед. хуб, Меҳрнигор, иҷро мекунем дархостро? албатта иҷро мекунем. марамат. як ҷавони ношиносе бо ҳазорон илтимосе мефиристонад сипосе ман вале гурезонам сюрпрайзҳое ки дорад пушти дар гул мегузорад лаҳзаҳоро мешуморад вой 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 ҳайронам ба пешаш бибароям дари баста кушоям бигӯ ай дили ошиқ бигӯ ҳарфе бароям ё ки дар накушоям ба пешаш набароям бигӯ ай дили ошиқ бигӯ ҳарфе бароям. воқеан хеле олӣ, садои зинда ва шуниданию дӯстдоштанӣ. пайваст мекунем, мешунавем. алло. ассалому алайкум. салому алайкум апай Меҳрнигор. номи шумо? номи ман Фарух.
фарух марамат чӣ савол доштед ба меҳринигор? ман ба афай меҳрнигор як савол дорам ки як ҳамун суруди чак зибоми борон айку ҳавай замзама кунам. ба инобат мегирем. Ташаккур барои занг ва меҳринигор дар рафти барнома боз барои шумо месароянд, чун садоам бояд каме оромиш дошта бошад. бо занг аст мо қабул мекунем. мешунавем. алло. салому алейкум афайзанигор. ассалому алейкум. номи шумо? беҳрӯз ҳастам, шаҳри Душанбе ҳастам. зинда бошед. шумо бахайр марамат. мешунавем шуморо. ҳамин афти ба хоҳарак мон Меҳрнигор гуфтанем ки ҳамин шодравон Наргиз Бандишо як мусиқи сароядаги ҳавай бисёр омадам ақл агар имкон бошад. имкон ҳаст? албатта. садо медиҳад дар навҷи радиоиНав бошед. ташаккур барои занг. яку як бора се дархост, вале ба ҳар ҳол мо кӯшиш мекунем ки як дутои онро амалӣ намоем. зангро қабул мекунем. дар охир барои шумо месароянд. شام بخیر. من رخشانه از شهر خوجام. марамат, саволи шумо ба меҳринигор. مهرنگار اویلادار هستن یا نه؟ не ҳоло оиладор нашудам. افجام ما همسر شمایم با موسیقی شما کلام شدگیم ما مرم تشکر. 5 سال دارم با سلامت موی باشین. شما ما حواس میکردم ای خوردیم ба муям. ده ташаккур ای ташаккур. باورستان شما را میداد در اون وقتا من با موی شما حواس میکردم یه هیجان از مرا هیجان فرا گرفتگی که قد شما هم صحبتم саломат бошен хоҳари азиз. ташаккур. افجام باشه انشالله در یگان کنسرت شما من اشتراک میکنم ҳатман биёен бо ҷону дил. ман аз дидортон бениҳоят шод мешавам. دخترای من با سرود شما میرقصن وقتی خوردیم خورد بود ترانه بارانتون میموندن گریه که دستگی باتر خواب میشد من اون سرود саломат бошен. худо Ташаккури дароз зиёд. бошад. ташаккур. саломат бошед. занг аст. биёед шунавандаи шуморо мешунавем. алло. салому алейкум. салому алейкум. шумо бахайр. номи шумо? афай зарнигор, шоматон бахайр бошад. зинда бошед. садоятон хаста набошад. ташаккур. мешунавем. чӣ гуфтанӣ доред? ба меҳмони барномаи шумо як савол дорем. ба ғайри сарояндагӣ бо чӣ ҳунар дорам? саломат бошед. савол фаҳмост ва ба шумо ҷавоб медиҳанд. беғайр аз сурудхонӣ расмкашӣ метавонам, ба асбобои мусиқӣ навохта метавонам, камкам пухту пас карда метавонам. ана ҳамин қадар навгонӣ. боз чӣ мехоҳед? на боз занг аст. мешунавем. алло. салому алейкум. салому алейкум. шумо бахайр. мешунавем шуморо? ташаккур зиёд. файзали ҳастам аз мусиқи. марамат. файзалӣ. меҳмон рухшомандӣ мегӯям аз студияи шумо ва пурсидани ҳастам ки Меҳрнигор яъне ки аз хӯрокҳои миллӣ кадомашро дӯст медоред барои таномут ва ягон суруди ҳиндӣ замзама кунед. саломат бошед. ташаккур барои занг. хуб меҳринигор, шумо гуфтед ки камтар ба пухту пас таваҷҷӯҳ дорам. кадом хӯрокро шумо бо ҳавас ҳам худатон дӯст медоред, ҳам тайёр мекунед? ошро ба мазза мепазам. Ошро. дар карантин ёд гирифтам. хуб аз он чанд дархост буд аз ҷониби шумо ки ба таври зинда шояд месароед. окей, Бед. якум суруд аз як дақиқаашро фикр кунам дар инстаграм хонда будам аз худораҳмати Наргиз Бандишоева ки бале. беҳтарин ҳунарманд будан, рӯяшон шод бошад. 4 мисра аз он кас мехонам. баъдан суруди чакчакам хел таронаборон. баъд ҳиндӣ, яъне ки чун мегӯянд омехта ва дар як. марамат. ҷӯ сари китфи баландат такягоҳе сар надорам, дар ҳама олам барам нест то туро дар бар надорам, дар ҳама олам барам нест надорам. дар тани худ сар надорам, ҳой надорам. то туро дар бар надорам. لڑکا حسینہ ہو دل لڑکی نوجوان ہو، لڑکا حسینہ ہو، لڑکا حسینہ ہو دل لڑکی نوجوان ہو، دونوں مل تو پر زمین نیچے آسمان ہو، نیچے آسمان ہو. بله خیلی عالی بود. چک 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 زیبا میخوانه، باران میریزه دانه دانه. چک چک دل به یاد یار است، جدایی دشوار است.
ташаккур. иҷроиши зиндаи олӣ ва садои воқеан марғуладор, дӯстдоштанӣ ва зебо. Ташаккур Меҳрнигор, хаста набошад садоятон. мо аз шумо пурсидаем, вақте ки ба тарона офарида мешавад клип, яъне ки барои он ки бо чашмон низ бубинанд ба ғайр аз шунидани суруди нав, шумо заҳмат мекашед, клип меофаред. Як суруде ҳаст, агар ман хато накунам, ё аспи сафеди бадпо ном дорад, ё чизи дигар. Базеб. Бале, анамин аспи сафеди хесароид аст. Анамин аспи базебро вақте ки ман дидам клипашро, як фикр, як савол ба сарам омад. Дида мешавад ки шумо дар болои асп ва он роҳ мегардад, медавад дигар. Дар ҳамин ҳолат уман чӣ хел буд ҳиссиёти шумо идора карда тавонистани асп? Уман ҳаст лаҳзае ки он паси парда монду, онро тамошобин дар клипи шумо надидааст. Лаҳзаҳои аҷоибу хандовару шояд барои шумо ногувор буд. Рости гап, ман худам 3-4 сол аст ки човандоз ҳастам. Оҳо, як навгони беҳтарин. Ман бовар кунед, бисёр аспро дӯст дорам ва дар ипподром низ дар вақтҳои холигӣ рафта дар унҷо тамрин мекунам. Бисёр аспора дӯст медорам. Ба ҳамин хотир ин як намуди хобби ман аст. ва рости гап як ҳолати буд ки ман дар унҷо вақте ки бо мошин масалан аз бари мо мегузашт ва аз мошина дида бештар тез медавад ва ҳамин хел ҳолати буд ки бениҳоят сахт давид ва унҷо тарсидан бачаҳо хостанд роҳи аспро бигиранд. агар ки намегирифтанд шояд ман намеғалтидам. ҳамин хел ҳолат шуд ки аз тори асп худамро худам партофтам, яъне ба сар задам. ҳамин хел ба поён сарам камтар дард кард, камтар хушрӯ дард карду. лекин боз ман бисёр духтари ҷасур ҳастам, нотарс ва як 5 дақиқа ба худ омадам гуфтам на бояд ки ман давоми клипро идома диҳам ва боз дар тори асп шиштаму клипро давом додам. Як ду маротиба бо маро гурехт рафт. Аспои бисёр калон бузбала буданд. Бале. Дар он вақт шояд шумо он қадар таҷриба надоштед дар рондани масалан? Не, таҷриба доштам, лекин ҳамин хел ҳолати буд ки вақте ки мисол аспро медавонӣ, баъдан бо асп ҳис мекунад, вақте аз бар аз мошин аст, камераҳо ҳаст, вақте дар вақти сёмка ӯ ноороми эҳсос мекунад, чанд дубл мегиранд, мераванд, меоянд. хел мисол вақте ки озод дар асп саворӣ мекунӣ, ин дигар аст. вақте ки дар назаш одами бисёр бошад, парешон аст. Бале, камера бошад, дигару дигар чизо бошад, албатта ки парешон аст. Воқеан аҷоиб, зеро ки амин гуна лаҳзаҳо ҳатман мешаванд дар ҳар офаридани як чизи нав. Хуб, уман таронае ки нисбатан дили шунавандагонро тасхир кардааст, ин таронаи бемор машав модар. уман барои ба модар бахшида шудааст. мегӯянд ки агар муҳаббат надошта бошӣ ё ки агар дард надошта бошӣ, суруд ин қадар зебо намебарояд, он қадар зуд ба дилҳо раҳ намеёбад. ва мо пурсиданӣ ки ҳамин суруд вақте эҷод шуданд, оё он лаҳза модари шумо бемор буданд, зеро ки он хеле ба дард баромадааст? Не, рости гап, модарам ҳеҷ кас аз хонаводаамон бемор набуд ва ин як таманно буд ки мисол модарои мо бемор набошанд. Дуруст. Бале. ва вақте ин сурудро хондам, ин соли 2010 буд ва баъдан овозаҳои зиёд шуд ки модари Меҳрнигор бемор аст ё ки дар хонаводаашон каси сахт бемор аст ки ин сурудро хондааст. чун дар видеоклип ҳатто ман ашк мерехтам вақте ин сурудро мехондам, яъне дар образ даромада будам. рости аз ман зиёд талаб карда буд модарам ки ман ин сурудро ба эҳсос хонам, чун ҳунарманд бояд ба мисли актёр бошад. Дуруст. ва мисол ҳар образе ки суруд талаб мекунад, сухан матн талаб мекунад, бояд ки мо ба ҳамун матн даромада худамонро ворид кунем, ҳис кунед дар ҳамун образ. бале, дар ҳамун образ бояд ҳис кунем ва фикр кунам ки аз уҳдааш хуб баромадам ва то ҳол ин суруд яке аз сурудҳои дӯстдоштатарини мардуми тоҷик аст. Бале, дуруст аст. ман барои чӣ мегӯям, зеро ки бисёр дар эфирҳои мустақим онро дархост мекунанд. Бале, ва ногуфта намонад ташаккури зиёд мегӯям аз муаллифи ин оҳанг Даврони Раҳматзод ва шоири ин суруд Орзуи Исоев ки ин қадар суруди бебаҳоро барои ман тақдим карданд. пеш аз ба саҳна баромадан маслиҳатгари асосии шумо кист дар ороиши рӯи мӯи интихоби либос? Шумо бояди савола мана намедоден Зарнигор ҷон. ба кӣ медодам бояд? охи шумо бояд бидонен ки модарм аст дига, генерали мо, шефи мо модармонай дига. аҷоиб, пана дидед модарон зинда бошанд. модарон ҳастанд ки ҳунарҳо ҳамин хел рӯи саҳна меоянд ва як ситораҳои нав боз пайдо мешаванд. Меҳрнигор, мегӯянд ки инсон вобаста аз оне ки бузург мешавад, лекин то андозае одатҳои кӯдакиаш
то ҷое дар худаш боқӣ мемонад. имрӯз гарчанде ки шумо бузург шудед шахсият, кадом одати кӯдакиятон то ба ҳол дар шумо ҳаст ва шумо ҳамин корро иҷро мекунед, такрор мекунед, ҳаловат мебаред? вақте ки ба саҳна мебарам фақат мӯйҳоямро ини хел мекунам. дӯст медоред? аҷоиб. ва гуфтан ҷоиз аст ки воқеан зебанда аст ба шумо, чун мӯйҳои дарози ҷилонок доред. аз хурдиам ҳамин феълам мондааст ки фақат мӯйҳоямро бисёр чақа мешавам дар вақти сурудхонӣ. баъдан модарам мегӯяд ки аз ҳамин феъли кӯдакият намонди Меҳрнигора? мегӯяд. аҷоиб. барои чӣ мӯй? зеро ки шуморо мардум бо мӯи дароз дидааст, шинохтааст, қабул кардааст. ин ба шумо як ҷавобгарӣ аст? масалан дар дили шумо мисли духтарҳои гӯя муқаррарӣ набуд ягон маротиба фикре наомадааст ки масалан ранги мӯятонро ба таври куллӣ тағйир диҳед ё ки мӯйҳои худро каме кӯтоҳ карда бошед? ҳамин хел фикрҳо буданд? рости гап, ман худамро ҳеҷ вақт дар ёд надоштам бо мӯи кӯтоҳ, чун дар хонаводаи мо бисёр амир расму анъанаи тоҷикиро вобаста ба мӯи сар бисёр хуб иҷро мекунанд. ва дар ёд дорам ки то амир мактаб буд кардан, модарам мӯи сари мара майдабофӣ мебофт, коклак мекарду бо анамун филтри трактор ки буд, масалан хеле бисёр бо анамун чизо плуг мегӯянд, бо анамун мӯҳои мара 400 та 300 та мебофтанд ва ҳеҷ вақт дар ёд надоштам худамро бо мӯи кӯтоҳ. ва дар ҳамин вақти карантин рости гап намедонам аз чӣ сабаб бошад ҳамин хел фикр дар сарам омад ки ман бояд мӯйҳои сарамро умуман аз байн кӯтоҳ кунам. ҳамин хел рости гап барои чӣ ҳамин мариз шудам? баъди маризим ҳам хеле фикрҳои ҳархела дар сарам омад ки ҳамин мӯйҳои сарам дар назарам бад тофт, чӣ хеле ки намедонам. баъдан дар инстаграм низ пост кардам ки ба мардум гуфтам ки мехоҳам мӯйҳои сарамро кӯтоҳ кунам. ҳама гуфтанд ки Меҳрнигор ин корро ҳеҷ вақт накун ки ҳама аз ту рӯ мегардонад. баъдан истодам фикр кардам ва ҳозир хуб шуд ки ман фикри мухлисонамро гӯш кардам ва мӯйҳои сарамро набуридам, чун рости гап духтари тоҷика мӯи сари зеб медиҳад ва мӯйҳои сарамро хеле дӯст дорам ва ташаккур мегӯям ба модарам ки ин қадар хуб нигоҳубин кард ва фикр кунам ки ин ҳам боз маҳсули дастҳои модарам аст ки ман мӯи сари зебо дорам. дуруст аст. мӯй ҳамеша воситаи асосии зебогӣ барои ҳар як зан аст. Меҳрнигор, вақте ки шумо бисёр ба саҳнаҳо баромадаед, масалан сурудҳо сароидаед, кадом як лаҳзаи гӯем аҷоиб ё ки ғайри чашм дошт буд ки ё ки хандовар пеш аз ба саҳна баромадан бо шумо рӯй дод ё ки дар вақти дар саҳна буданатон рӯй дод ва шумо то ҳол ҳамин чиза дар хотир доред? дар Помир будам, консерти ҳукуматӣ буд, рӯзи ваҳдат ҷашн бояд мегирифтем. баъдан мо дар як минтақаи Помир консерт гузошта будем ва рости гап ман пироҳани атласамро бо худам гирифтам, лекин изорамро фаромӯш кардам. аҷоиб буд. ва дигар илоҷи набуд. рости гап куртаамро пӯшидам ва изорам ки набуд, бо буруки ҷинс, яъне атлас бо ҷинс, намедонам чӣ шуд, дигар илоҷ ки набуд. ҳамин хел баромад кардам, дигар мардумам ҳечиро мисол шояд фикр кардан ки ин як стили нав бошад, ин як муди нав бошад. хуб, гуфтае сухан ё ки ягон тӯҳфаи мухлисатон ба шумо ё ягон суханаш ки аҷоиб буд ва ҳоло ҳам шумо онро дар хотир нигаҳ доштаед, дар ёдатон ҳаст, аз он сабаб ки хеле аҷоиб буд як гуфторе ё ягон сухане дар бораи рости гап, медонед, як мухлисам Меҳрнигор 94-98 сола фикр кунам бошад, аз Помир бароям ҳар рӯзҳои ид тӯҳфа равон мекард, ҷуробакҳои помирӣ, қадар таваҷҷӯҳ, кокулакҳову ҳамин хел чӯзакҳо, сувениракҳои зебо, ҳамин хел рости гап ҳамин қадар дили мара чӣ мекард ки эҳсосӣ мешудам, ҳатто гириям меомад ки ин қадар як зани мисол ки пир аст, 98 сол дорад, ба ман таваҷҷӯҳ дорад, бо ҳамноми ман аст. рости гап чӣ қадар худамро хушбахт ҳис мекардам. рости медонед, ҳар як мухлисе ки барои ман тӯҳфа ҳадия кардааст, чиз ҳадия кардааст, рости гап ҳамаю барои ман муқаддас аст, азиз аст, қиматбаҳо аст, чунки онҳо бо як самимият, бо як меҳр барои ман тӯҳфа мекунанд. нишонаи таваҷҷӯҳ ба санъати шумо. албатта ин нишонаи таваҷҷӯҳ ва ҳурмат ба санъати ман аст ва ба ҳамин хотир ҳамаи онҳо барои ман азиз аст ва ман наметавонам якеро аз дигаре боло кунам. дуруст, зеро ки ҳамашон азиз, чун санъатро қадр мекунанд ва мешиносанд, садои асилро фарқ мекунанд. вақти охир дар саҳифаи инстаграмии худ шумо видеонавори кӯтоҳро гузоштаед ки дар он бо гурӯҳи рақсӣ, агар хато накунам, step up dance, яъне бо духтарҳо рақсидаед ва боз мушоҳида мешавад ки муҳоботҳо, яъне комментарияҳо он қадар мусбӣ нестанд, бисёриҳо эрод мегиранд ва аз
фикри шумо барои чӣ онро он қадар хуб қабул накард доираи гӯем ҳаводорон ки шуморо пайгирӣ мекунанд дар Инстаграм? خب бале мушоҳида сабаб кардам. чӣ буд аз нигоҳи шумо? мардуми мо чӣ хел аст ҳамин дӯст медоранд ки бо либоси мисол миллӣ бисёр баромад кунӣ бубинанд туро. лекин барои ҳунарманди ҷаҳонӣ шудан фикр мекунам ки ҳунарманд бояд ҳаматарафа бошад. ҳам рақс карда тавонад, ҳам суруд хонда тавонад, ҳам бо либосҳои миллӣ, ҳам бо либосҳои замонавӣ худашро муаррифӣ кунад. мисол мо бояд ки қафо наравем, мо бояд пешрафтатар бошем ва ман ҳамчун дар як намуди либос маҳдуд набошем. бале, ва ман ҳамчун ҳунарманд фикр накунам ки номи духтари тоҷикро ё паст карда бошам дар куҷое, ё ин ки ягон рафтори бад карда бошам ки шаъну шарафи духтари тоҷикро паст карда бошам. ва баъзе нафароне ҳастанд ки акнун бе комментҳои бад, бе фикру ақидаҳои бад намешавад, чун ҳунарманд ки шудӣ бояд ки омода бошӣ барои суханҳои бад. чун ман мушоҳида кардам дар тоҷикистони мо ҳунармандро на он қадар ба чашми хуб нигоҳ мекунанд, мегӯянд ё ки ҳунармандро одам баъзе нафараш ҳисоб намекунад. бале ин хел ҳам ҳаст ва аз ин хел бефарҳангҳо мо бояд ки роҳафтода нашавем. мисол нафаре ки диди замонавӣ дорад, фикру ақидаи замонавӣ дорад, фикр мекунам бо манфиат ва бо фикру ақидаи хуб инро қабул мекунад. ва хай баъзе нафароне ҳастанд ки фикру ақидаҳои бад доранд, бо онҳо чӣ гуфтанӣ ҳастам ки худованд онҳоро ҳидоят кунад ва дили соф диҳад, чун дилам ба ин хел нафарон месӯзад. ва фикр мекунам ки нафаре ки сухани бад ба як духтаре мегӯяд, таҳқир мекунад як нафари дигарро. бале ба зан мегӯяд, фикр мекунам модари хоҳари худро ҳурмат намекунад ва шояд ки дар зиндагӣ муваффақ нашудааст. бале шояд ҳамин гуфтаи шумо ҷоиз бошад, зеро бояд дар ибрози андеша эҳтиёткор буд. ва ба шумо гуфтанем ки анамин видеонаварҳои кӯтоҳ, баъзан аҷоиб, идеяҳои кӯтоҳ, хандовар зиёд дида мешавад дар Инстаграми шумо. ман мехостам донам ки муаллифи ҳамин идеяҳо кист ва умуман дар хона ҳамин видеонаварҳое ки шуморо ки сабт мекунад? худам сабт мекунам. аввал Сафар Муҳаммад ба медиҳам, баъдан модарам ба як 50 бор сабт мекунам. Меҳрнигор безор мон кардӣ. баъдан дига зурум ба чӣ мераса? як телефон ман мегирам, таксарира мегирам, ё ягон чизе ки телефонам нагалта, ё ки ягон корам хеле мекунам, сиёмка мекунам. баъдан хай ами тикток, ами актёрӣ мекунам кам ами хел коро. ки ҷавон ҳастем, дилам зиндагӣ аст, хунам дар ҷӯш аст. ба ҳамин хотир ҳам актёрӣ мекунам, рақс мекунам, суруд мехонам, ҳамин хел аст. дуруст, хун дар ҷӯш барои ҳамин хел. ва давоми як рӯз гуфта метавонед ки чанд соат вақти худро дар Инстаграм сарф мекунед? ё ки 24 соат? бисёр. аз хобам мехазам Инстаграм аввал нигоҳ мекунам. яъне ки акнун ин одати ҳама ҷавонон шудааст. акнун ман пинҳон намекунам. айни ҳол фикр мекунам ягон нафари ҷавони ки худашро тасаввур намекунад бе интернет. ва вақте ки аз хоб мехезем фикр мекунам шумо низ ҳамин хел астед, телефонатонро чек мекунед. бале ман месанҷам. дуруст, ман инро инкор намекунам, зеро ки аз ҳама хабар ё ки гӯем як паёми муҳим аз он ҷо огаҳӣ пайдо карда мумкин. боз саволе ки масалан зери видео наварҳои кӯтоҳи шумо бештар ба назар мерасад, зери ҳамин видеонаварҳо мусиқиҳои хориҷӣ барои чӣ тоҷикӣ камтар, ё шояд ки мусиқиҳои хориҷӣ зиёд таваҷҷӯҳро ба видеонаварҳо зиёд мекунанд аз нигоҳи шумо? сурудои тоҷикӣ низ мехонам ку бо дутор. бале ҳаст, хориҷӣ бештар. хориҷӣ акнун ман ами англисӣ, ҳиндиро бисёр гӯш мекунам, зиёд сурудои ҳиндиро дӯст дорам ва фикр мекунам на танҳо ҳамаи мардуми тоҷик дӯст медорад, чун падару модарои мо бо сурудои ҳиндӣ калон шуданд ва то ҳол ҳама нигоҳ мекунад. ба ҳамин хотир фикр мекунам ба мардуми мо низ сурудои ҳиндӣ наздик аст, сурудои хориҷӣ бисёр гӯш мекунанд ва ба ин ман мехоҳам нишон диҳам ки ман на танҳо сурудои тоҷикӣ, балки ҳунарманди универсалне ҳастам. ҳаматарафа, ҳамаҷониба. бале дуруст. хуб, дар Инстаграм 3 саҳифаи гӯем ситораҳои шарқ ва 3 саҳифаи ситораҳои ғарб. киро шумо пайгирӣ мекунед? киҳо ба шумо шавқовар аст? ҳамин саҳифаҳоро шумо тамошо мекунед. 3 саҳифа аз ситораҳои шарқ ва 3 аз ғарб. Кейли Дженнер, Белла Ҳадид, Бионс. бале таронаҳои хуб дорад. бале ва аз шарқ баъдан бисёр актёрҳои ҳиндиро пайгирӣ мекунам, аз ҳунармандои Болливуд, Шаҳрухан, Катрина Кайф. ва аз 3 ситораи шарқ киро пайгирӣ мекунед саҳифаи онҳо?
аз худи мо ҳам шояд шумо ягон саҳифаи ситураи тоҷикро масалан пайгирӣ кунед барои гугуша пайгирӣ мекунам, фикр мекунам, тамом. хуб, Меҳрнигор, агар ба шумо пешниҳод кунанд ки дар ягон филм нақш офаред, шумо қабул мекунед? албатта ки филми арзанда бошад ба ман иштирок мекунам, ҳунармандош, актёрош арзанда бошад, албатта чаро на, сценарияш хуб бошад, чун ман аз уҳдаи актёрӣ фикр мекунам ки ба хубӣ мебароям. агар ки пешниҳодо дар оянда шавад, албатта ки иштирок мекунам, чаро не. ман орзу дорам ки дар филмҳои ҳиндӣ дар оянда иштирок кунам, худамро дар филмҳои ҳиндӣ мебинам, намедонам чӣ ба барои чӣ, барои он ки намуд, симо, мӯи дароз, ин ҳама чиз ба он мувофиқат мекунад. ва бале, ман фикр мекунам ки шумо аз уҳдаи ин хеле хуб баромада метавонед, чун худи шумо ҳозир гуфтед ки масалан ман аз уҳдаи ин кор баромада метавонам, яъни актёр, актриса буданам ин маҳоратро талаб мекунад. хуб, анакнун биёед худи ҳамин ҷо ман мехоҳам ки ҳамин маҳорати шуморо санҷам. чутки синдур ки қимат тум кя ҷану рамеш бабу. ташаккур, ташаккур. филм буд бигин. эк чутки синдур ки қимат тум кя ҷану рамеш бабу. ин агар хато накунам аз филми ишқи безабон нест? No. намедонам, рости гап намедонам. Ом шанти ом. фаҳмид, аз шантиом. барои чӣ мо хостем ки масалан санҷем? масалан шумо тасаввур кунед, шумо албатта тамоми умр ҳамчун ситура, ҳамчун шахсияти шинохта ҳамин гуна ҳаёти ин нафарро ба сар мебаред ва тасаввур кунед ки шумо дар як мағозаи фурӯшандаи оддӣ ҳастед. фурӯшандаи оддӣ. харидоре ки пойафзол харида рафта буд, баргашта бо пойафзол омадааст, аз сифати мол норозӣ аст ва дар ҳамин ҳолат шумо ҳамчун фурӯшанда чӣ хел муносибат мекунед, чӣ кор мекунед ки вай харидор бо таби болида боз бо ҳамун пойафзол бармегардад. хуб, анакнун маҳорати актрисагии Меҳрнигорро ҳамроҳи шумо месанҷем ва аллакай тасаввур карда истодааст Меҳрнигор ки чӣ аст? фурӯшанда аст дар мағозае. бале, норозист, ҳамин хел пойафзол, намедонам, шояд писанд наомадааст, ким чӯяш, намедонам, шояд намудаш баъд аз харидор. апай азиз, ба ин пойҳои шумо тамоми пойафзолҳо зебо менамояд. шумо нодуруст фикр кардед. фикр кунам пойафзоли зебо аст, шумо ин пойафзолро бояд ки интихоб кунед. бисёр зебидаст, бинед чӣ қадар зебо аст. охир агар нагиред айб дорад. аз нигоҳи ман бинед ин қадар назебидааст, боз панҷаҳои пояҳам ким чӣ хел безеб метобанд, баромада истоданд. чӣ хел кунам ман ҳамин пойафзоли шуморо? ҳозир бистед, ман барои шумо дигарашро интихоб мекунам. ман фикр мекунам ки шумо бояд аз дукони ман як пойафзол гиред барои худатон. як хандаи дигар мекунам, тамом чашмакум. медонед чӣ, ман бо боварӣ гуфта метавонам ки воқеан Меҳрнигор аз уҳдаи ин кор баромада метавонад. барои чӣ? Меҳрнигор ҳамон ҳиссиёти хуби худро, позитивии худро, хандаи худро ба ҳамон нафари харидор гӯем табашро болида мекунад ки дигар ба харидор муҳим нест ки вай пойафзол чӣ гуна буду, чӣ гуна набуд, хурсанд баромада меравад. медонед Меҳрнигор, ман аллакай розӣ кани ҳамон пойафзоли нав фурӯшанда ҳастед шумо. пойафзол ҳозир як дақиқа бисед, ман барои шумо меорам. ташаккури зиёд, ташаккур. хуб, азизон, инак мо хати алоқаро озод мекунем барои он ки шумо пайваст шавед, лекин фурсатам кам боқӣ монда истодааст. биёед қабул мекунем. алло, салом, шаб бахайр, шом бахайр ва шоми кули шунавандаҳои шумо низ бахайр бошад. меҳмони апай Меҳрнигорро ба ин студия хайра мақдам мегӯем. ташаккур. як суол доштам. сараввал ман мехостам ба модари эшон нишона Рустам арзишпоси худро, миннатдоргии худро баён бикунам, ба хотири он ки ин модар яъне нишонаи Рустам? соҳаи нишонаи Рустам. ба фикрам иштибоҳ карден. афсонаи Рустам. афсонаи Рустам, бале, манзарат мехоҳам. аз мин модар ман миннатдор аз замин то осмон, чунки чӣ ҳунари Меҳрнигор бошад ва чӣ ҳунари Сафар Муҳаммад бошад, воқеан ман инро эътироф мекунам. инон як сарояндаи олӣ ҳастанд ва мехостам фаҳмам ки сирри апай Меҳрнигор дар чӣ бошад, забони онҳо чӣ ба сурудҳои ҳиндуӣ, чӣ ба сурудҳои туркӣ ва чӣ ба сурудҳои амрикоӣ ва дигар мечаспад. ҳамин сирро мегуфтанд. ташаккур барои дархосту хоҳиш. албатта Меҳрнигор, шояд ки зеҳнам тез бошад.
бале, чун чанд суруди ки хондам бо забонҳои хориҷӣ, бисёр мардуми хориҷи кишвар гуфтанд ки ростӣ мо фикр намекардем ки инро хориҷӣ хондааст ва ҳатто дар шос дар консерти ҳукуматӣ суруди туркманиро хондам. Туркмано фикр карданд ки ман духтари туркман ҳастам ва ҳатто шарт баҳс карданд, дар ҳаяҷон буданд. аввалаш ки чӣ хеле гуфтам, ин шояд ки як меҳрубонӣ бошад аз тарафи худованд ки барои ман ин истеъдодро додааст. баъдан боз тамрини зиёд, вақте ки дар суруд дар забон кор мекуним, дуруст, ин муҳим аст. ҳамаи чиз ба осонӣ ба дасти одам намеояд ва чӣ дар сурудхонӣ, чӣ дар забон омӯзӣ меҳнатро талаб мекунад ва фикр мекунам ки сири ман ҳамин бошад ки ман духтари меҳнатдӯстдор ҳастам. меҳнатро дӯст медорам, кор мекунам дар сурудҳои худ, дар забономӯзии худ. дуруст аст. ва боз занге ҳаст, мо онро қабул мекунем, мешунавем. алло, саломи меҳр асту муҳаббат асту дӯсторо ҳаст нисбати радиоиНав ки айни ҳол паши мусиқимашро шоми як зебо шоми хурсандӣ ҳаст ки имрӯз пахш расонидааст. дуруд мегӯям ба шумо. аз шаҳри хуҷанҷӣ бӯстони фирдавсу хуҷандӣ ҳастам ки айни ҳол ба шумо дар тамос. саломат бошед. ташаккури зиёд Фирдавс. марҳамат. занигорбону, аввалан ба шумо ман ташаккур мегӯям ки воқеан ҳам як санъаткоре ки давлат кардед ки имрӯз ин нафарро сурудаҳоашро шунавӣ. агар хаста бошӣ, хастагии худро эҳсос намекунӣ, як истироҳати фароғам меорӣ. ташаккур ки минбари баланди ин радиоиНав пеши баландгоҳи давлат кардед. аз шумо ҳазор миннатдор. ташаккур. донои зебо, шуморо ман хушомадед мегӯям ки айни ҳол шумо дар шаҳри хуҷанди бӯстони ҳамчун як садо дар хонадони мо меҳмон ҳастед. шуморо хушомадед мегӯям. сипоси зиёд, ташаккур. бисёр миннатдор ҳастам. ба шумо ду савол дорам ки шумо мутаваҷҷӯҳ бошед ба саволҳои ман. шумо тасаввур кунед ки дар як зал доред ки шумо 1 миллион шумо онҷо мухлисони худро доред. шумо айни ҳол амо мухлисони худ чиро интизор ҳастед? шумо тасаввур кунед ки радиоиНав 1 миллион ам бисёр шунавандаи худро дорад. айни ҳол шумо як зал ба қарор доред. як саволи ман ин аст ки шумо амо чиро интизор ҳастед? дигар ҳунарманд, саволи ман ин аст ки як биён ин саволтона ҷавоб битам, баъд имша ҷавоб битам. бале, акнун вақте ки ҳунарманд дар толор аст, 1 миллион тамошобин ӯро нигоҳ мекунад, мухлисӣ мекунад, мо дар саҳна аз мухлисон чӣ интизор ҳастем? меҳрубонӣ, кафкубиҳои осмонкаф ва гулу гулдастаҳо. албатта меҳрубонӣ тамом. туҳфаи беҳтарин барои санъаткор ҳамин аст. бале. ташаккури зиёд. саломат бошед. ташаккур барои занг. хуб, воқеан дуруст. ҳар як санъаткор ғамхорӣ не, балки таваҷҷӯҳ, танҳо таваҷҷӯҳро мехоҳад. инҷо боз занг аст, қабул мекунем. алло, салому алайкум. салому дуруд. вақтатон бахайр бошад. ташаккури зиёд. бо меҳмони шумо Меҳрнигор Рустамро хушомадид мекунам. хуш бошед. хуш бошед. ташаккур. марҳамат, чӣ савол доштед? ман ба Меҳрнигор хушомадид мегӯям. салому алайкум ба шумо. салому алайкум. овозаҳои мардуми тоҷик гуфтанд, гуфти ҳамин тоҷикҳо овоза ки Меҳрнигор аз саҳна берун мешаваду дигар сарояндагӣ намекунад. яки саволам ин. хуб. дуюман ки суруди ҳамин ябоше садои кафши бошадро самудама месад баҳри мо. майлаш апа азиз. саломат бошед. ташаккур. фикр кунам ки агар Меҳрнигор сиҳату саломат бошад, умраш боқӣ бошад, аз мухлисонаш, аз санъат ҳеҷ вақт дур нахоҳад шуд, чун санъат ин як пораи дили ман аст ва ман бо санъат дар ин дунё калон шудам, ба воя расидам дар санъат ва фикр накунам ки ягон кас сади роҳи мара масалан бигирад дар санъат. ва ин гуна овозаҳо низ беасос ҳастанд. беасос ҳастанд. бовар накунед, чун ман бисёр ҳунарманди вафодор ҳастам ва нисбат ба касби худ, нисбат ба мухлисони худ ҳамеша муҳаббат дорам ва ҳеҷ вақт шуморо нахоҳам тарк кард. хуб, 4 мисра суруди явош-явошро мехонам. марҳамат. явош явош явоше садои кафши поше, худо накун ки рӯзе дил аз ман ҷудоше. явош явош явоше ҷонум барош фидоше, чӣ хушнаво меояд садои кафши поше.
ташаккур. خیلی عالی بود. من سوری منتداری و تشکر بیان میکنم با مهرنگاری رستم که این شام ما رو واقعا رنگین خیلی زیبا ساختند با حضور خود. تشکری زیاد برای قبول پیشنهاد ما، دعوت ما. تشکر برای وقت توجه. ما از نام کلی کارمندان رادیوی نو با شما در قله صنعت رسیدن به قله بلندتری اون رو تمنا میکنیم. بگذار هر اون آرزویی که در دل شما هست همش جامعه عمل باشد. صدای شما هیچگاه خسته نباشد و بگذار همیشه با حضور خود، با موجودیت خود صنعت تاجیک، صحنه تاجیک رو زیب بخش باشد و معرفیگری صنعت کشور در خارج کشور باشد. انشالله خدا کند که همیشه مهر و محبت مخلصانم نسبت من زیاد باشد، همیشه دستگیری هنر من باشد. انشالله که الهامم زیادتر می شود و کوشش میکنم که هیچ وقت از باوری مخلصانم نبرایم، هیچ وقت آنها را رو افتاده نکنم و من با مخلصان عزیزم زنده هستم و آنها رو خیلی از جانم دوست دارم و آنها بهترین هستند و گفتنی دارم که همیشه دستگیری کنند، همیشه توجه داشته باشم به آهنگ و سرودهای من. سلامت باشید. تشکری زیاد. بار دیگر خوش آمدید. سلامت باشین. تشکر برای دعوت. تشکر زیاد. عزیزان دیل این بود برنامه شنبه بی تنفس. همینجا فرصتی برای برنامه شنبه موجود کرده شده به آخر میرسه. دوام این مدت با شما بودم من مهرنگاری رستم. همیشه در موج نو بمونید. خیر هستید. خداحافظ. НовоеРадио.